неки ҳама вақт чархи гардунай ҳазорсолаҳо такрор мешавад. ман гуфтани ҳастам ки агар шумо бинед ага ҳам ту нигоҳ кардастед ага давраҳои ҷамшед, баъд давраҳои исмоили сомонӣ, баъд давраҳои александр македонӣ омадагиш, персия гуфта ҳавас мекард акилл македонӣ. ин 400 сол пеш аз мелоде, дуруст ме 2400 сол пеш. ҳам ту нигоҳ кунед 2400 сол пеш мо пешқадам будем, барои ҳамон ва ё ҳавас мекардан ки биён ана кун асри 10, 11, 12, 13 бинед 1000 сол пас. 1000 сол пас ҳамин Осиё Миёна яке аз пештарин буд. давраҳои Абуалӣ ибн Синою ҳамин омадагиҳошун Алхаразмию ҳамин омадагӣ ҳамин давра буд охир. фаҳмиданед? ҳамин давра. нигоҳ кунед ҳамо 1000 сола сар шуд. ман ина гуфтани ҳастам. ҳар 1000 сол пас як бор чархи гардун такрор мешавад. мана ҳамин 1000 солае ки ҳозир мебиёд, Осиё Миёна яке аз марказҳои пешрафтатарин мешавад дар ҷамъияти дунёӣ, ҳам дар роҳи сиёсӣ, ҳам дар роҳи иқтисодӣ, ҳам дар роҳи илму маърифату мисол технология ҳамин ба мебиёд. чунки ки ҷавонои мо бисёранд, фаҳмиданед, ҷавонои мо бисёранд. мисол гӯем ба ҳисоби Миёна умри шаҳрванди Тоҷикистон 26 сола. ман искусственный интеллект ҳам 22 мегуфт, не ки 26. он рӯз ҷаноби олӣ гуфта буданд ва ба форум ба ки ба ҳисоби Миёна 26 сола. ман чӣ гуфта мегам, тамоми средняя загиридага ҳамин среднязи худо мо гирем Осиё Миёна ба ҳисоби Миёна 28 солаги метиҳад. чунки баъзе ҷо Қазоқистон 32, 34, Ӯзбекистон камтар. ва мо бисёр мардуми ҷавонем, ба ҳама мардуми меҳнаткашем. як қисми мардуми мо муҳоҷирая дид, як қисми падару модару мо инҷи фарзанда дуриша азобаша кашид. ҳама мехоҳад ки меҳнат карда дуруст ба пеш равем. баъд замони технология омад, мисол роҳе ки давлатҳои пешқадам мисол ранги Сингапур, Америка ё 50 сол 70 сол тай кардан, мо метонем ки 10 сол ба тай кунем ё 20 сол ба. чунки ки технология имрӯза, интернети имрӯза он вақто набуд, солҳои 70 80 набуд, ҳозир ҳаст. ин ҳисоб ман гуфтани ҳастам ки ояндаи марказ ҳамин Осиё Миёнаи мо яке аз пешқадамтарин мешавад. барои ҳам муҳоҷирои мо бояд ки ҳамон дури ба бошанд. ага фақат фикри пула накунед, ҳунар омӯзитун биед. ту кор мекунӣ ҳамонҷо ба ҳамин камтар пул кор кунӣ ки зиндагит гузараду камакак пасандоз кун болош ба не ки ҳунаре ки меомӯзӣ ҳамон ҳунарат капиталай. анамо ҳунаре ки меомӯзӣ да чунки ки да